Ассалому алайкум, дӯстони азиз, дугонаҳои меҳрубон. Умедворам, ки ҳамаи шумо хубу тансият ҳастед. Шукронаи Аллоҳ, ки мо ҳам хубем, тансиятем. Духтаро чӣ хеле ки мебинед, боз ҳам имрӯз влоги мо аз ҳанами пухтупаз сар шид. Иҷа мо дар аллакай обедай мо барои кӯдако, барои бачаҷоно бо питса тайёр кардистам. Агар дар ми хонаи мо ҳар рӯз саҳар обед бегаҳ питса тайёр кунӣ, не намегӯянд. Имине ҳами эмомалиҷони ма. Бо мада мисол бигем, ки питса заказ кардана. Иҷа хамири тайёр доштум. Урӯз питса карда будам, хамирам бисёртар буд, дар морозилник монда будам. Ҳамун хамира гирифта анамихе тана кардам, тез бигем, ки питса тайёр кардам. Иҷа ҳамаи хумон метавонем тарзи тайёр кардани питсарам. Дар иҷа ма аллакай нами кетчупу маҳсулотҳои болоша намихе ҳамаша чиндам. Колбаса боша боз ҳам нағзтари хуштар меояд. Ҳамааш истифода доштам. Иҷа духтаро як хаттоги мара биёвен, ки чӣ хаттоги кардам. Ҳадаа шудам, духтаро чира майонеза дар болош накардам. Ден ман сраза чира сира дар болоша намихе чошидам. Баъд дар ёдум зад, ки майонеза дар болош начошидам. Ман намихе баъд майонез кардамша. Дар тафдон мондумша. Духтарои намихе питсои ма дутта калон калон питсара тайёр кардему бачаҷону шиштам питса хӯрданд. Имрӯз духтаро камтар уборка мекунам. тирезаҳоро мешӯм, оинаҳоро камтар бигем уборка мекунем. Имрӯза влог бо ман бошед то охири видео. ҳатман дастгириро фаромӯш накунед. ҳатман фикротонро нависен. намехе духтаро чӣ хеле ки гуфтам, духтаро ака уборкаи бисёр намекунам. Ман ҷое ки ами кӯдако дасташон задагиянд, ҳамҷора ма камтар оинаҳоро тоза мекунам. шифонера эмомалиҷони ма фақат дастша мезанад. инҷа чӣ хеле дидистан, намехе оинаҳоро я тоза карда мебурам. иҷа духтаро мода аллакай бегаҳ шидагиай. Тамоман обед тоза карда намешавад, барои чӣ ки кухони ма беҳад офтобай, намехе офтоби беҳад гарм мешавад тарафи ами даруни кухони ма. Барои ҳам духтаро бегаҳ намехе тоза кардам оинара. иҷа эмомалиҷони ма фақат ҳар саҳар анами болои падаконик мебурояд. чӣ хел ҷои сафедай тез чиркин мешавад. оинаҳоро ба дасташа намехе меқапа, паёи дастош мемона бигем. намехе тоза карда як буромадам. байнаи ҷои падаконика духтаро ма ба чӣ мешум, содаи посудашӯақати намехе камтарак мерезама. намехе як мешакама камтар ферқати ба ҳами бигем, ки тоза мешавад. имрӯз духтаро мудам имрӯз нео ҳами чанд рӯз шид беҳад ҳавои гарм кардагиай. медонам, ки тарафҳои шумодам беҳад ҳаво гармай. бовар кунед чӣ қадar гармии хеле ки буғай, намӣ. ба як азоби бигем нафас мекашӣ. намехе духтаро тоза шида, намехе сафед шида, не ки дер давом намекунад бигем тозагӣ. эмомалиҷон бо меояд болош мебурояв. намехе бо паи дастоша мемонав, паи поҳоша мемонав дар анами ҷоҳов. ха бо мешӯем, тоза мекунем духтаро. вазифаи мо ҳамин. дига чӣ кор мекунем дар хона. намехе дӯстони азиз, то охири видео бо ман буд. иҷа боша духтаро намехе шифонери мо оина дора. шуд сёнкарам карда нашид, чунки камерара и тараф мебарӣ, хита нишон медиҳӣ, намоён меша. иҷа духтаро ма намехе када шифонера камтарам боша барои шумо нишон додам, ки намехе як тоза мекунем. шифонери оинадор безеб бигем, барои чӣ ки ҳами кӯдак меравад сраза меқапад, паёи дасташ мемонав. бигем, ки ҳар рӯз ман ҳамин шифонера мешӯм, тоза мекунам ҳар рӯз. барои чӣ ки агар ҳами
як рӯзам нашум, як рӯз пас ҳатман, барои чӣ ки дастошаи умалҷони ман мезана, хоҳӣ нахоҳӣ ки мезана. Ё ки бина ман шушта тоза кардам мерава қафои ман. Як кор не як кор мекунад. Беҳад бачаи шухай. Намехе дӯстони азиз, намехе як тоза карда биромадем. Бо чӣ хеле ки мебинен ҳами хона бисёр ҷош сафедай. Ҳамин ҷои сафед бигем ки столу стули сафед тез чиркин мешавад. Намехе дӯстони азиз, иҷа боша духтаро мо видео кардагӣ будам. Эмомалиҷону Аҳмадҷону дадааш моҳошуна сарашуна паст карда буд. Бибинем ки чӣ хел паст кардаян. Як датаи шумо нависед, дар саволи шумо ҷавоб медиҳем ки нахуба чаро ҳами хеле паст кунем гуфта. Духтаро чӣ ҳоли ино кӯдаканд, ҳечӣ намекунад ба фикри ман. Навистем ки уболай гуфта ҳами хеле гапҳо. Ман намефорам хакда видеои ман хеле гапу кор боша духтарову. Гуфтанӣ будам ки иҷа дадааш паст кард, ҳозир мебинем ки чӣ хел гармай ҳаво. Беҳад пасти намехе полниси парвоша гирифт ки барои чӣ ки гармай. Кӯдак наметавонад ба мӯҳи баландам. Баъд иҷа гелай духтаро, гел барои мӯҳай свет метиҳад, свет мезанад гел. Краска нестай духтаро. Бо ҳатман набинен, дар интернет дар омада бинен. Баъде ки мешӯӣ мӯҳора свет метиҳад, як-ду бора мехе свет метиҳад, баъд тамом ба фикрам светша мерава. Чи профессионали ҳами чизоай гел иҷа дадааш гирифт, дар мӯҳошон намехе шакидестай. Баъд барои марам ҳамхе овардагиай дита. Беҳад гели хушрӯай, айнами чизо ба фикрам. Фирмаша оқа намедонам, англиси нависагиай духтаро. Намехе ду намуд овардагиай. Хай истифода мебарем. Намехе дӯстони азиз, намехе духтаро баъди кору бору хона ҳатман ҳар рӯз мо баъди обед бигем бегаҳ соати 5:30-6 камтар салқин мешавад духтаро баъди коромона кардан. Баъд бо ҳамроҳи кӯдако, ба ҳамроҳи бачаҷоно мо ҳар рӯз баъд берун мебироем, хела прогулка мекунем. Бачаҷоно бозӣ мекунанд дар детский площадка. Марам қадшон дар ҳамонҷа шишта. Кӯдако чӣ хеле ки гуфтам ба фикрам ки ҳама дар ҳами Россия дар ҳаминҷа баъди обед мебироянд, барои чӣ ки чӣ хеле мебинен ҳаво беҳад гарма. Иҷа чӣ хеле ки дидестен духтаро. Иҷа мо бо ҳамроҳи бачаҷоно магазин дуромадем, хела ҷоҳоро гаштем. Бо бачаҷоно дар пистолет гуфтем, пистолети обшакпак будай, чӣ будай, ҳар рӯз я мода мебироя. Магазин рафтем, барои бачаҷоно бо пистолет гирифтем. Баъд чӣ хеле ки гуфтам хела гаштем, детский площадка рафтем. То соати 8:30 бозӣ мекунанд, баъд хона меоем. Намехе дӯстони азиз, ман дар ҳаминҷа видеои имрӯзаро ман ба анҷом мерасонам. Видеои ман дуру дароз нашавад. Ҳатман фикротонро нависен дар комментария. Баъд дастгириро фаромӯш накунен. То видеоҳои оянда дар паноҳи худои меҳрубон бошед. Худованди меҳрубон ҳар яки мо шуморо нигаҳбон бошад. Это не вот дядя.